салом дӯстон, хабарҳои ҷадид атрофи дастаи Барселона зиёд ба нашр баромада истодаанд. Эмил Балдеро мехоҳад ки харад. Оё ин воқеият дорад? Гави Оиди рақобат бо Реал Мадрид ва муносибати доварон ҳарф зад. Ҷароҳати Араухо ӯ то кай даст норас мешавад? Оиди ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселона имрӯз ҳарф хоҳем зад, вале пеш аз он ёдовар мешавем ки мо дар телеграм канали худ рафти бозиҳоро баррасӣ карда онро бо мухлисон якҷо тамошо мекунем. Агар хоҳед ки дар ҷамъияти футболӣ буда хабарҳои бештарро дастрас намоед, пас ба силкаи зери навор буда даромада обуна шавед. дар ҳоле ки Манчестер Юнайтед барои бозсозии куллӣ зери роҳбарии Рубен Аморин омода мешавад, девҳои сурх аллакай дар бозори трансферӣ фаъол шудаанд. тибқи иттилои Эл Национал, англисҳо омодаанд барои Алекс Балде, яке аз пуристеъдодтарин бозингарони Барселона, 40 миллион евро пардохт кунанд. ин як қадами ҷолиб аз ҷониби Юнайтед аст. ба онҳо муҳофизатгари боэътимоди тарафи чап барои муддати дароз лозим аст ва Балде барои ин нақш комилан мувофиқ аст. ӯ ҷавон, тез, ҳам дар ҳуҷум ва ҳам дар муҳофизат хуб бозӣ мекунад. дар ин мавсим Балде 31 бозӣ гузаронида дар Суперҷоми Испания гол зада, 5 партофти головар низ кардааст, вале трансфермарк нархи ӯро 50 миллион евро мешуморад ва Барселона эҳтимол намехоҳад ки як бозингари асосиро бо 40 миллион евро раҳо кунад. аммо масъала танҳо пул нест, балки дар интихоби худи Балде. ин танҳо як трансфер нест, ин интихоби ояндаи касбиаш мебошад. барои ҳар як насли БАРСА рафтан аз клуби зодгоҳаш як қадами хело душвор аст. дар Каталония ӯ аллакай исбот кардааст, аммо дар Юнайтед бояд аз нав ҳама чизро исбот кунад. ба ҳамин хотир ин гузариш хело кам эҳтимол дорад. Балде на танҳо як бозингар, балки як қисми ДНК-и Барселона аст. агар Юнайтед барои ӯ 60 ё 70 миллион пешниҳод мекард, БАРСА метавонист дар бораи фурӯхтанаш фикр кунад, аммо 40 миллион ин кам аст, махсусан ҳоло ки каталониҳо мехоҳанд ки ҷавонони боистеъдоди худро нигоҳ доранд. ёдовар мешавем ки тамошои футболро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. онҷо сабти ном осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. баъд аз ғалабаи 4-1 бар Севилия, Гави ба ҳама фаҳмонид ки Барселона ҳанӯзам дар мубориза барои чемпионӣ қарор дорад. баъди чанд натиҷаи ноустувор бисёриҳо фикр карданд ки Барса аз рақобат берун шуд, аммо фосила бо Реал ҳамагӣ ду хол аст. Гави таъкид кард ки Флик ба ӯ нақши бештар ҳамлавӣ медиҳад ва ӯ худро дар ин нақш хуб ҳис мекунад. ҳоло ки дар паҳлӯи ӯ Педри, Френки де Йонг ва Касадо бозӣ мекунанд, ӯ метавонад бештар ба ҳамла диққат диҳад. муҳим он аст ки ситоди мураббиён системаҳои навро озмоиш карда истодаанд ки ин Барселонаро дар ҳуҷум боз ҳам хатарноктар мекунад. аммо ҷолибтарин чиз ин дар суханони Гави муносибат бо доварон буд. ӯ ошкоро гуфт ки доварон бо ӯ муомилаи нарм намекунанд ва ин гапҳо беасос нестанд. мо аллакай дидем ки ӯ зуд кортҳои баҳсбарангез мегирад ва дар ҳоле ки муқобили ӯ қоидавайронкунӣ на ҳамеша сабт мешавад. Флик ҳатто дар бозиҳои охир ба ӯ хотиррасон мекунад ки ӯ аллакай корти зард дорад, то ин ки аз мушкилоти изофӣ канорагирӣ кунанд. дар умум Гави ҷон ва рӯҳи Барса аст. ӯ ҳеҷ гоҳ таслим намешавад ва барои дастаи худ то лаҳзаи охир меҷангад, вале суханонаш дар бораи доварон як паёми ҷиддӣ аст. агар муносибати ӯ воқеан муносибати ноадолатона бошад, ин метавонад дар бозиҳои муҳими оянда мушкил эҷод кунад ва дар мавриди қаҳрамонӣ бошад, ҳамаи онҳое ки фикр мекарданд Барса аз чемпионат даст кашидааст, иштибоҳ мекарданд. ҷолибтарин чизҳо ҳоло оғоз мешавад. бозӣ муқобили Севилия бидуни талафот нагузашт. аллакай дар дақиқаи 16-ум Роналд Араухо дар ҷаримагоҳи худ пас аз даргирии сахт бо Саул Нигес ҷароҳат бардошт. ӯ кӯшиш кард бозиро идома диҳад, аммо пас аз чанд дақиқа аз мураббиён ивазшавиро талаб кард ва ба ҷои ӯ Пау Кубарси вориди майдон шуд. ин дигар ба як анъана табдил ёфта истодааст. дар тамоми ин мавсим Араухо ҳамагӣ 3 бозӣ дар Ла Лига анҷом додааст. ҷароҳатҳояш пай дар пай ӯро аз майдон дур нигоҳ медоранд ва бе ӯ дифои Барселона хело заиф мешавад. бале, Барса бозингарони дигар дорад, монанди Кубарси, Ниго Мартинес, аммо маҳз Араухо ҳамон шахсест ки метавонад ҳамлаҳои ҳарифонро безарар гардонад. бештар аз ҳама ин ҷароҳати аввалини ӯ дар ин мавсим нест. ӯ аллакай муҳлати дарозро бо осеби пой аз даст дод ва ҳоло боз ба хатари дигаре рӯбарӯ шуд. агар чунин идома ёбад, ӯ метавонад шакли варзишии худро гум кунад ва Барса
эътимодро дар дифоъ. бидуни Араухо муҳофизати Барселона заифтар мешавад. ӯ яке аз муҳаррикони асосии дифоъ мебошад ки бо ҷисм ва техникаи худ рақибонро боз медорад. агар чунин ҷароҳатҳо идома ёбанд, клуб бояд дар бораи ҷалби як муҳофизати боэътимоди нав фикр кунад, зеро дар футболи имрӯза дифоъ яке аз муҳимтарин унсурҳои муваффақият аст. ба ҳамин тамом дӯстон, ҳатман зери навор лайк гузошта обуна шавед то аз наворҳои ҷадид сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. То боздид.